ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. касоне ҳастанд ки дар комментария менависонанд ки хоб дурӯғ аст, хоб гуфтани чиз нест, аблаҳ ту кӣ ҳастӣ ки чунин мегӯӣ? аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу дар қуръони азимушан сураи Рум ояти 23 мефармояд: ва аз нишонаҳои худованд ин аст ки хоб дидани шумо дар рӯз ва шаб аст. ва ҳамчунин ту таъна мезанӣ ки хоб гуфтан, хоб дидан дурӯғ аст. На бародар, хоҳар ҳастӣ, бародар ҳастӣ, кадоме ҳастӣ нестӣ. аллоҳ ҷалла ҷалолуҳу ра бин ки дар сураи Рум ояти 23 фармуд. ва ҳамчунин вақте ки мо ҳадисҳода назар мекунем, ҳадисҳои саҳеҳтарин да ровии ҳадис Абу Ҳурайра разияллоҳу таъала анҳу аст ки аз паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам чунин ривоят мекунад: аз вижагиҳои нубувват ба ҷуз мубашшират дар ҷаҳон чизе боқӣ намемонад. саҳоба пурсид: ё расулаллоҳ, мубашшират чист? расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуд: хобҳои рост. абу ҳурайра разияллоҳу таъала анҳу дар дигар ҷо мефармояд ки паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуд: чун замони қиёмат наздик шавад, хобҳои муъмин дурӯғ намегӯяд. алҳамдулиллоҳ, мо мусулмон ҳастем ва хоби дидаи муъмин бахши аз 46 ҷузъи нубувват аст. ҳамчунин абу ҳурайра боз ҳам ҳадисеро аз пайғамбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам ривоят мекунад ки касе ки маро дар хоб бинад, маро дар бедорӣ хоҳад дид, ва ё ин ки маро дар бедорӣ хоҳад дид, ва ё ин ки худи маро дидааст, зеро шайтон ба сурати ман худро дароварда наметавонад. барои ҳамин мо шуморо дигар гӯш ҳам намекунем, мо таъбири худмонро идома метиҳем. хобҳо ҳам хуб ҳастанд, хобҳо ҳам нек ҳастанд. бисёр аз дӯстони мо хобҳои нек мебинанд, дар комментария вақте ки менависонанд мо иншоалло ҷавоб медиҳем. ва аммо касоне ки хоб мебинанд, аз хобашон метарсанд, мо иншоалло як видеои навбатӣ барои хобҳо баён мекунем: муҷдадиҳанда, тарсонанда, бимдиҳанда ва боздоранда. ва ҳамчунин касоне ҳастанд ки хоби хуб мебинанд ва касоне ҳастанд ки хоби бад мебинанд. ва ҳамчунин аз паёмбари худо саллаллоҳу алайҳи ва саллам абу саиди худрӣ ривоят мекунад ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд: ҳар гоҳ касе аз шумо хоб бинад ки онро дӯст медорад, ҳамоно он аз ҷониби худо аст ва бояд худоро бо он ҳамду сипос гӯяд ва онро қисса кунад. ва дар ривояте омадааст ки онро ҷуз ба касе ки дӯст медорад қисса накунад. ва мо албатта дар ҷумлаи ҳамон муаббироне ҳастем ки шумо албатта бояд хобҳои худтонро ба мо бигин. ман аз як китоб не бародарон, аз чанд китоб барои шумо мефаҳмонам. ва агар хоби бад бинад ки онро хуш надорад, он аз ҷониби шайтон аст. пас бояд аз шарри он ба худо паноҳ ҷӯяд ва онро ба касе қисса накунад, зеро он хоб ба вай зарар мерасонад. агар ба касе нақл накунад, зарар намерасонад. барои хоби бад дидан чӣ бояд кард? абу қаттода ровии ҳадис аст ки расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам фармуданд: касе ки хоби нек мебинад, албатта аз ҷониби худованд аст ва хоби бад аз ҷониби шайтон аст. ва касе ки чизеро дид ки аз он бадаш меояд, бояд 3 бор ба тарафи чапи худ бидамад ва аз шайтон бар худо паноҳ ҷӯяд. яъне чӣ бигӯяд? аъузу биллоҳи мина шайтони раҷим. ва касоне ки дар рӯз хоб мебинанд, бо бисёртар савол метиҳанд ки ман ина баъд аз бомдод дидам ё дар рӯз дидам, дар хоби рӯзона. бародарони азиз, баъд аз бомдод то хуфтан дигар ягон хоби саҳеҳ нест, хоб дуруст нест. аз баъд аз хуфтан аз шаб то бомдод хобҳое ки шумо мебинед ҳақиқат доранд. ва ман албатта иншоалло дар наворҳои оянда ҳақиқат будани хобҳоро баён мекунам. ва аз ҳама хобе ки бисёртар наздик аст, пеш аз бомдод аст. пас аз бомдод не, пеш аз бомдод. ва мо иншоалло як навори дигар ҳам мекунем, шумо гӯш кунед дар бораи хобҳо ки хобҳо чор хел мешаванд: муҷдадиҳанда, тарсонанда ва ғайра. иншоалло дар навори дигар ба саҳми шумо мерасонем. худованд нигаҳбонатон.